Алейкум. Мо имрӯз дар видеои имрӯза дар бораи истифода бурдани программаи софтвери VPN сервер ё VPN клиент камтар гап мезанем. Дар инҷа дар ин схемае ки мо тартиб додем дида мешавад ки як организатсия, як корхона, идора кардани сервери як корхонаро аз ягон ҷои дур, ягон мисол мегирем аз хона бошад, идора кардани сервер ин чӣ хел бароҳ монда мешавад. Мисол корхона интернет дорад, интернет роутер, баъди интернет ҷида сервер кериоконтрол дорад. Кериоконтрол яъне интернет трафикро дар одамо тақсим мекунад, ограничение мекунад, хулоса интернета каму зиёд мекунад, скоростта пасту баланд мекунад. Ин чикор мекунад? Сервер кериоконтрол ин кора иҷро мекунад. Баъди кериоконтрол свич калон мондае ки ҳар як истифодабаранда ба вай пайваст шудагӣ. Мисол вақте мешавад ки корхона шумо занг мезананд, мегӯянд мисол компютери мисол 61 ё компютери чандум интернет надорад ва шумо дар роҳи дурен, шумо мисол шумода имконият нест ки ҳамин рӯз ё ки ҳамин сервер рафта дар омада мисол ҳамин одамда интернет ба як миқдори муайян митиен. Мисол шумо удалёна пайваст мешавед. Удалёна шумо метавонед ба воситаи мисол TimeWiver ягон компютер ки интернет дорад пайваст шавен настройка кунед. Не ки ҳама вақт ин имконият да шумо мисол имконият наметиҳад. Барои чӣ? Барои чӣ ки TimeWiver ҳама вақт лицензиония метавонад лицензияш тамом шавад. Мисол камтар мушкилӣ ба воситаи TimeWiver вобаста ба TimeWiver пайдо шавад шумо ба. Лекин инҷода мо программаи софтвер VPN-ро истифода бурдагем ки қисми клиент дорад ва қисми сервер дорад. Қисми серверша ҳамун компютеро ё ки якчанд компютери ҳамун корхонада установка мекунем, ё ки як компютер установка мекунем. Хулоса барои худтон пешакӣ бояд установка карда монда бошед. Мисол софтвер серверша мисол дар компютер 61 установка мекунем. Софтвер VPN клиентша бошад дар компютери худтон пайваст установка карда мемонем. Мисол даромади кериоконтрол дар ин схемаи мо 192.168.1.254 компютери шумо боша. Компютери шумо бояд ҳамин сервер DHCP сервери ҳамин кериоконтрол бояд худаш IP адрес бигирад. Лекин байни пайвасти софтвер клиенту сервер отдельно сети мисол мегӯяд 192.168.C10 192.168.C11 мешавад. ин қисме ки худтон мондагиен. Агар DHCP сервер гирон боша, софтвер худаш ҳамин IP адреси 11 шумода метиҳад. Новобаста интернете ки шумо дар компютертон пайваст кардагиен, ин як сетевой картаи софтвер клиент шумода сохта, мисол ҳамин IP адреса муайян карда шумода метиҳад. шумо бо воситаи программа метавонед пайваст шавен дар сервер, дар софтвер сервер пайваст шавен. Ба воситаи вақти пайваст шуден шумо метавонед ки ба воситаи чӣ кунем, ба воситаи сет, ба воситаи браузер метавонед ки вайтонам ба воситаи браузер метавонед сервертон настройка кунед. Як чиз дигара дар инҷа гуфтан мумкин аст ки VPN сервер чанд функсия дорад. Функсияи мисол DHCP сервер дорад, NAT дорад. Агар DHCP сервера гирон накунен, NAT-а гирон накунен, ин вақта шумода DHCP сервери кериоконтрол шумода IP адрес метиҳад. Агар DHCP сервера гирон кунен, софтвер худаш IP адрес шумода метиҳад, новобаста ки дар кериоконтрол ҳамон IP адрес одам ҳаст ё нест.
ин вақта шумода конфликт пайдо мешавад. барои ҳамин дар софтвер DHCP сервера бояд гирён карда шавад. баъд функсия надошт. функсия над и қисми виртуални шумода локальни сет создават мекунад. мисол худаш сетш дигар, лекин шумода IP адреси тамоман дигар сет метиҳад. барои чӣ? барои таъмин кардани чӣ мегӯянд бехатари сет. мисол шумода IP адреси наметиҳад ки мисол халалдор кунед сета. мисол ҳар як корхона як кори муҳими рафтаиса боша, мисол ба даруни сет ки мисол шумо ба вай халалдор мерасонед. мисол конфликт IP адреси чӣ метавонад ки ягон программа мисол программаи сетивой кор накунад. ба ҳамин хотир шумода софтвер агар функсияи нада гирон кунем, шумода IP адреси тамоман дигар сет шумода метиҳад ки шумо ба воситаи и IP адрес ба сет ворид мешед, неким шумо сете ки мисол мегирем лани ҳамун корхонара кадом меша хоҳем шумо дида метавонед. ин намуди VPN дигар VPN чӣ фарқ дорад ки ин VPN қисми сервершонам айхотонай, қисми клиентшонам айхотонай. ҳаршо установка мекунед байни ду корхона пайваст мешавад. корхона байни хона пайваст мекунед. шумода ин дар давоми курсомон боз шумода мефаҳмонед.